таври қаблан хабар дода будем аз 21 то 22 марти соли равон дар ҳудуди мамлакат боришоти борон пешгӯӣ шуда буд. Аз он ҷумла бояд қайд намуд ки боронҳои пӯшида дар ҳудуди ноҳияҳои тобеи марказ ва вилояти Хатлон эҳтимолияти омадани селро хеле баланд карда буд ва аз он ҷумла баландшавии сатҳи оби дарёҳо ҳам низ пешгӯӣ шуда буд. Мутаассифона бояд қайд намуд ки дар ҳақиқат дар натиҷаи боришотҳои шадиде ки рӯзҳои 21 ва 22 марти соли равон дар ҳудудҳое ки дар боло ман зикр кардам шуда гузаштанд паёмадҳои селро овард. Ин ҳам бояд қайд намуд дар ҳудуди ноҳияҳои тобеи марказ, дар ҳудуди ноҳияи Ёвун, шаҳри Роғун, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, ноҳияи шаҳри Нав омадани сел ва фаромадани яч карда шуд. Аз он ҷумла бештари омадани сел ва баландшавии сатҳи оби дарёҳо дар ҳудуди вилояти Хатлон, ин ҳам бошад дар ноҳияҳои Хуросон, Ҷомӣ, Носири Хисрав, шаҳри Данғара, ноҳияи Темурмалик омадани сел ба қайд гирифта шуд. дар натиҷаи омадани сел бояд қайд намуд ки талафоти ҷонӣ ва аз он ҷумла хисороти иқтисодӣ ба аҳолӣ нарасидааст. Дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳое ки сел омадан ё ин ки фаромадани яч ба қайд гирифта шуд, айни замон комиссияҳои ноҳиявӣ ва шаҳрӣ фаъол ҳастанд. Кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз рӯзи 19 то рӯзи 27 марти соли равон ба ҳолати пурзор гузаштанд ва дар ҳолати омодабош мебошанд ва бояд қайд намуд ки дар ҳама ноҳияҳое ки айни замон сел омада буданд корҳои бартарафсозӣ идома доранд ва бори дигар такрор мекунем, дар натиҷаи омадани сел ягон талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. бори дигар кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба аҳолӣ муроҷиат карда хоҳиш менамояд ки то 27 марти соли равон махсусан дар ҳудуди ноҳияҳои кӯҳӣ ва доманакӯҳии ноҳияҳои тобеи марказ, қисмати ғарбии вилояти мухтари Кӯҳисони Бадахшон ва аз он ҷумла қисмати ноҳияҳои кӯҳии вилояти Суғд омадани фаромадани тарма ҳамону хавфаш хеле баланд аст. Бинобар ин бори дигар мо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки бояд ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба пешниҳоди тавсия аз ҷониби кумита ва дигар вазорату идораҳо бо масъулияти баланд муносибат барад ва барои ҳифз намудани саломатии хеш ва наздикони худ бояд кӯшиш намоянд. Бояд қайд намуд ки боришоте ки шуда гузашт албатта паёмадҳои худро боқӣ мегузарад ва мо бори дигар ба масъулин муроҷиат карда хоҳишмандем. Селпартовҳо, селроҳаҳо ва он ҷойҳое ки гирду атрофи маҳаллаҳо мегузаранд бояд ки ҳатман тоза карда шаванд, то ин ки дар оянда ҳангоми боришоте ки мешавад дар фасли баҳор аз паёмадҳои сел эмин бошанд.